ҳодиса дар шаҳри Хуҷанд. зане пеши роҳи маро гирифт, гуфт: чӣ гап аст? гуфтам: шумо пеши роҳи маро гирифтед? чаро дар бораи хуштоманҳо ин қадар таъриф мекунию дар бораи келинҳо не? гуфтам: чӣ шуд? хайр мешавад, хуштомани ман мор аст. гуфтам: хуштоманат мор бошад, ту морбоз шав. агар дар зиндагӣ баъдан мешавад ки як хуштоман шикоят кунад аз келин, бидонед ки 10 келини дигар шикоят аз хуштоманҳо мекунанд. баъзан ҳастанд хуштоманҳои ганда ҳам, лекин бу баъзан ҳастанд хуштоманҳои насам, яъне ки онҳо ки доим гуфта меистанд бар бештар келинҳо намефорад. марди нав хонадор шуд, ҳарду якдигарро дӯст медоштанд бениҳоят, аммо хуштомани пираш ба ӯ писанд набуд. барои келин зуд назди як табибе рафт, гуфт ки ман мехоҳам хуштоманамро бикушам. ва ҳайрон шуд. сабаб дар чист? Гуфт: намефорад ба ман ҳамин кампир, дар зиндагӣ ман монеъ аст, шавҳарамро дӯст медорам. барои ман чизеде ки ҳеҷ кас нафаҳмад. табиб гӯш мекунад, баъд барои ӯ алафе медиҳад, мегӯяд рӯзаш 3 бор аз ин чое карда ба хуштоманат медиҳӣ ва бар замми ин хубӣ мекунӣ. ҳар бор ки чое медиҳӣ вай мекунӣ, муомилатро дигар кун ки касе нафаҳмад. бояд хуб муомила кунӣ ки касе нафаҳмад ки ту куштиш. розӣ мешавад, меорад чой, ҳар рӯз чое карда аз аммо алаф кам кам медиҳад. ин қадар муомиларо хуб мекунад, хуштоман ҳам шарм медорад, аз фикру ваяш мегардад, дӯсташ медорад. ҳамин хел мешавад ки ҳарду ба монанди духтару модар мешаванд дар як муддати кӯтоҳ. зан дубора келин давида назди табиб мерад, мегӯяд ки табиб, ман аз фикрам гаштам, намехоҳам бикушам. табиб баъд мегӯяд ки акнун ту сиҳат шудӣ, дар асл бемор ту будӣ, бемор ки ту сиҳат шудӣ. ӯ як алафи оддӣ буд. барои ҳамин муомилаи хуб ҳеҷ касро накуштааст. агар хуштоман бад бошад, 1 бор, 2 бор, 3 бор, 5 бор, 6 бор, 10 бор тоқат кун, хубӣ кун, хуб гӯй. ӯ дилаш санг нест, ӯ хуштоман аст, мефаҳмад. як рӯз пушаймон мешавад. ё ин нашудаги ҳамин қадар ношукриву дигар хуштоманҳо ғанимат ҳастанд. ҳам ту бинӣ чанд соли дигар умр мебинанд, ва баъд дигар мемонӣ сари тоқа ба ҳамон шу бачаҳот. тоқаташ кун. чун гуфтем, муаммо аз 2 ҷониб аст, ки баъдан хуштоманҳо ҳам, баъдан келинҳо ҳам. ба ин хотир ин мавзӯъ дар бораи баъдан келинҳо аст ки ҷакҷаки хуштоман намефорад. чун хуштоман ҳам файз аст, бовар бикунед, файз аст. ба ин хотир то буданшон қадршон кунед, зеро инҳо аллакай сину солашон ба ҷой расид. ва хуштоманҳо, шумо ҳам низ як давраҳои келиниятонро низ ба ёд биёреду дар баъзан ҳолатҳо шумо низ вазнин бишавед. ба ҳамаи шумо зиндагии хубро таманно дорам. доим кӯшиши мо ин аст ки оилаҳо байнҳошон оромӣ бошад, сулҳ бошад. агар як оиларо мо тавонем сарҷамъ кунем, тавонем ки амнияташро таъмин кунем, ҳама хурсанд бошанду мо низ хурсанд ҳастем. оила обод, ҷомеа обод, кишвар обод. ҳамин тариқ меравад. худоҳофиз. худро эҳтиёт кунед.